Салом алейкум, мардум. Так. Так. خب سلام علیکم مردم تلگرام، مردم یوتیوب. 45 минут ефир дорем. 45 минут, чунки баъдан ма дарс дорам. дар 45 минут гарчанде ки мо медонем ки хеле хучон метарсанд, хучона ҳифз кардан наметавонанд. мухлисошон марҳамат, мо имкониятшон медиҳем, шансшон медиҳем ки бубуроянд лангулиро ҳифз кунанд, агар ки бутонанд. خب так, мо эфири ютуб дар баромадагӣ ҳастем. бинам. бале, баромадагӣ ҳастем. овоз нест, мега овоз. Так, як бор дига мардуми ютуб, як бор дига ҷавоб диҳед. 124 123 ютуб овоз ҳаст. خب کسی که در آواز نیسته پروسه تلفنتون بران کن آوازته مثل بلند پولنی بلنده هست. так آواز هست. в общем آواز هست برادر، اما اینجا هم 100%. خب رفتیم. короче нигоҳ кунем бародаро, барои пайваст шидан дар прямой эфир тавассути ссилкаи телеграм мешин. ман ҳоло ссилкаи телеграма дар поёни ҳамин эфир дар комментарияш мемонам. комментарияда хоб метавонем бидуроен дар телеграм канал пайваст шавен. ҳамчунин одамое ки мехоҳанд лангулиро ҳифз кунанд, марҳамат, мо ранги лангулӣ нестем ки комментариёмона дар канали хидмат бикшем, балки мо тайёрем суҳбат карданда қатъӣ одамои ки тарафи мо нестанд, одамое ки зидди мо ҳастанд, мо тайёрем ки бо чунин шахсҳо суҳбат кунем. хоб аз ҳамин хотир метавонем ором вориди эфир шуда суҳбат кунем. мо ба шумо имконияти суҳбат кардан пешниҳод мекунем. хоб чӣ хеле ки медонед, ҳоло чат ҳаста дар прямой эфир дар ҳаминҷа. ма мепартом. так, ссилкаи телеграма ва бидуроен админо шумоям партофтан бигирен кам ба ин дода, штобе ки ма бештар отвлекаться нашам аз эфир. ва дар умум метавонем просто ҳамин ссилкаи эфира худша партоем, то есть ки транслясияра. хоб овози ман ҳуяй? Салом. алейкум ассалом. ранги овоз якаш ҳабозай. Маҳим шонуман. Мегум овози ман ҳуяй ку дас навардаста. Сози Муҳаммад кора хуб саломат бисёр. шукр Муҳаммад ака. Айхид автоматик ҳуяй браҷон.
гап назина. Нав дидим чё-то хуй буда, гуфтам праве как нам. Чӣ ҳол дори, зиндагит хуб ай брат? шукри худо раҳмат браҷон, аз шумо пурсем. овози меҳмон ҳасте? овози яка шаҳбоз аз ютуб мешнава? як бор ҷавоб тиҳем. Бояд мо ютуб бояд моро бишнава. Телеграм куне ютуб бояд бишнава. ҳамин обс қати бисёр настройкои тараф мақсад барномаҳои чиро мегзарома ҳаёти муҳоҷири хайриёро ҳамчиз обс инакда настройко чӣ мешавад? бале ҳамаш ҳаст, ҳама 100%. Тенҷи Радноиҷон ҳама хубай, ҳама тенҷай? Шукри Аллоҳи пок брат. Ҳамҷа як эфирет баромад бегуфтам будам ку чӣ гапай. беҳтарин. Пеш аз эфирет баромадан ман тра барори ҷанг гуфтаму братан, баъд баромадам. ва як кор кардем брат, хай медонӣ ку мисоли ҳарифҳои мо ғайрати бо мо суҳбат кардану баҳс кардан дигараш надорад. ҳамин рӯз камтар айдинаш бегаҳ мазаму соз набуд, як камтар химоқа хуб ҳис накардаисан. бароям хотири гуфтам дар ҳолати слаби баданам мақсад имконият битием ба тарафдорои ҳарифҳо дар ин ҳолат яке метавонанд мақсад биромада ягон гап зада. Охи брат, хеле маза набудам. Бугӯи хеле ман вақто дина капе рехта мазам неста. Неки Муҳаммадҷон гуфти гапо маза набудан. Чӣ хел бугум? Кор кини бадан асос мекунад, ҳараката дигар забон созай ку брат. Не, охи як гапе ки ман як Ортичкалако ва. ячира ман мушоҳида кардам брат, вақте ки ман мазам гирехта буд, ҳамон вақт эфир даромад лангули ба ёд дорӣ. Мақсад ҳамин чиза ҳамчун нуқтаи заъф нигоҳ карда, ҳамчун хел мекунанд ки мисол мешава, имкон мешава гуфта бароям хотир. Если чё одамои у тараф соперникои Муҳаммад ман шуморо мегӯям ки қапқонай. И касал допустим пош слабияй, хел слабияй, звон созай, мозг кор кесай. Мозг кор кардеста? Мозги одам даже 7 минут баъди мурдан кор мекунад. Так что баъдаи қапқона рафтем. Яка шабоз вақто. хайр бидуроен мозгам кор кунад, всё равно бидуроен, ҳеҷ вақт ҳақ натарсен, охи мақсад прав бошен, бибуроен. як гапа дидим та гап нест брат, боне хеле дигар. Рӯшаният омад брат, на ҳаминҷа хона шуд торик буд. Рӯшаният омад. Ина братан свет нагирён кам ки рӯшанӣ чот кард бия. Ман ҳақиқатӣ суҳбат мекунам, ҷанготон сар шид, баъд ман на туда кор дорум, на овода братан. Гуфти гапо якум остановка кардам, партию бегрезе. ҳамин санад ки ҷошид, санад ман тура гуфтам да эфир управлят силкора. хоб ман силка телеграма партофтам, дальчи ҳози админо биёям бо управлят кардан мекунам. Силка телеграма партофтам, касе ки бо телпараст боша ё ин ки намедонам лангули тарафгир бошад ки боша, марҳамат биё мо қати шумо тиёрем суҳбат карданда. Акай шабоз хуш омадӣ як бор дига. ва ҳам аз худат, ҳам аз тамошобинои Обшимон ман як узрхоҳӣ карданиём барое ки недавна даъват кардан эфир. ман рости гап имкон надоштам, натонистам ворид шуда, то ворид шудам ки шумо биромадем. Не, уҷа медонӣ ман да эфир шидагӣ будам, бачако ҳами аудиторияи худмон тачнӣ бугум, даромадан гуфтанд ки эсема даъват кирд, гуфтам хорошо, навистам буд ки магазинда будӣ, кор доштӣ? Ки хай ягон рӯзи дига мешава. то биромадам. Хай фарқи чи эфири та, эфири май, як қариб ки яганд тамошобинамон. Инеҷа хай бо худо шабоз мега дар комментария. Акай шабоз дидастам Иброҳим Мустафоқулов. медони ранги чӣ шид? Ранге ки одам дар пустиня барф мебинад ку. Ай ба худо барфай. Не, каналҳои ё кам то мехӯрем ку. бале. та ака дига ягон барнома надорӣ, фақат ғайбату. Так нигоҳ ки мир ида браҷон будро прямой эфир мо қайта суҳбат кунем. ту ба ин дараҷара беақл бошӣ ки рӯзи душанбе дига барнома дорум, рӯзи сешанбе дига барнома, чоршанбе дига барнома, панҷшанбе дига барнома, ҷумъа, шанбе, якшанбе дига барнома. айни замон ҳоло ки ман дар эфирам, баъди эфир 1 соат пасаш барнома мебарояд. гуспанд, ман рӯзи ҳафта намерасам. мувофиқи барномаҳое ки ман дорам, бояд ҳафтара 70 рӯз кунам. 70 намуди барнома ман мебарам. 7 рӯз намераса акай шабоз, 7 рӯзи ба рӯз мувофиқи рубрикаҳое ки ҳамаша ман метавонам кунам ё ки ман мебинам, намераса. рӯз кам ман галатасаваниёта мебинам, иштибоҳ мекунам, рад мефаҳмам. як савол, ҳамин мотиватсияи любой одам рана или поздно мемра. Ба гуфта худат кай мемрад мотиватсият? Мотиватсияи ман
радноҷон ҳамун вақте мебарад ки фаҳмиши тафаккури мардум суст шавад. ма мегзарам дар дигар рубрика, мақсад дар дигар аудитория ё русӣ ё англисӣ мегзарам. Агар ки не тафаккури мардуми мо тафаккури мардум суст шава покиза маро нафаҳманд, яъне ки ина дар пеши гапат бахшиш радной, ина бисёр одамо, аксарияти одамо ҳастанд ки аудитория то чанде тупой шава ҳамун қадар ваёда хубае ки лапша кашол мекунанд. Ма дар ҳамун аудиторияам баақл шава ҳамун қамада осон яка. ман вешна вақтиша мегуфтам ки саперники ба қувват қатӣ сравнивать хеле шапошап кардан зуртара шамаи сист қатӣ тупои қатӣ. Барои чи? Барои ки сахт аз зуриш дорад, чи ки метавонӣ қувваи уро против худаш истифода барӣ, яъне ки қувваи сахт мезанад худаш дар худаш. Одами тупои қатӣ кардан ман сравнивать хеле сар ба сар мешудам. Бала охир ман ина ҳозир мисоли гап ина ман мебурам қатӣ ҳама одам доказать мекунам, ин мегӯяд ки хунеста фалони як гап аве қафа месида намешавад, смысл гум мешава. намедонӣ ки допустим мебурой бо ина кулакак ӯ паъд мегирад чӣ меқапа захват чӣ дорад Ҳабиб стили Ҳабиб мегзара карочи хит кардӣ. Не хеле тему аста. Ва ина чата бародарам ман хондестам дар YouTube комментарияша, агар ки рости гап ход мисол шумо аудитория СМ Шарипов ход агар ки бародара сахт дӯст медорем, қадр мекунем, не ки як каси дигар аз зан фарзандша ҳақоқат накунед. Хуб баро ки ҳамин мардак худшам метавона ҳақоқат кардан, не ки бинем ки ягон бор симя ягон каса лезида мекуна, и шумо ҳам бояд ки ҳамин мардак шумо дар премьер боша. Агар накунед ҳақоқат, барое ки зану фарзанду модари падари ӯ бегуноҳай, шумо бояд фарқ кунед. бале, ма ҳатто ҳақорат кардагишам майли хуб не ки ма як ами намедонам бисёр одамо як одержимост мегӯянд ки ман одержимост дар чӣ дорам ки ҳамин одам бубурояд хud қадима суҳбат дорӣ ки анам хе суҳбат кунад баъд бигӯя гапошака. Тариқ кама брат, одамое ки ҳақорат мекунанд, ку мисолам ман не толку атра любой одам аку 90% одаме ки ҳақорат мекунад намеброяд боло. Ман дар эфир як пайдо мешавам одамое ки ҳақорат мекунад, баъд мемонам номери ман телеграм нест, номери WhatsApp он мегӯӣ на занг за прямой бубро гап зан. Ё ки дар беголай ҳақорат мекунанд ису брат ҳам не намечинам ё ки ту ай худо наметарси ису кафши бародар хайна бро мегум боло. Хайна мисоли гап не ту мара гуфти харашо, ами одама насиҳат аз барои худо кезди. Харашо ту мусулмони ту натарси, ман то қай худо метарсам мега. О хай боло бобро гап занем рута нишонте, мегару ман нишон то проблема мекунам. О ту бизеси то қай худо метарсам, ту хай бро гап ҳаққа гап. Какта мисол одам ай худаш уверина ки ҳаққа гуфтестай, ӯ наметарсад. Не ки одаме ки ай даҳани ягон каси дигар мешнава ки ина гап ина тария, худаш ҳақиқати худаш да худаш самнени дора, ӯ одам намеброяд. Бале. Одам вақте ки гапера ки мега ҳақиқатай, не ки худаш да худаш самнени дора ки яки ҳақиқат набоша, ва допустим ду ҷамъи ду чор меша, яки дар хотир қади 5 нашава гуфтан акариаку. Не ҳақиқати NSHP Live мега ки як бор сарои моро алек биги салом та алек мегирифтам брата, не ки як бор тасаввур кун ман мегӯям ки алейкум салом ба NSHP Live. Охи мақсад як ном та як чи созмониё ки бинависонам ном та ки ман што бугум ки алейкум салом ба як шахсият NSHP Live. Та бача бачаи бахайра ту шигр бугӯ исем ки дар Биголаев нести. Ман мешинам дар Биголаев братан прикин ки як хел одам данат рай, ҳамиди данат рай. Хайна мисол допустим о Нораки 03 омад мегӯ ё ки о Абдуллоев омад мегӯ мисол не нигоҳ ки номошо намегирӣ. Ана як хелаш данатат мекуна ки медара ном дадаша ки ту прикин мегӯ о дадаша омад хита занаки хона исто ки мегӯи шудакор омада о дадаша омад. Иҷа бахайра NSHP Live братан. Да. Нашоти ҳамин ваё гап зади акаша боз дар ҳаминҷа ҷавобшо гуфтам бугум комментария дахай чӣ кардам. Кстати NSHP Live ва алейкум ассалом, салом ба NSHP Live. Давомади габи хеле гуфтам хафа наша, лекин дурустараш пурабрамиси бо хубай. Баъд чи дигар акаша боз барои чӣ хотир ман гуфтам ки аудитория агар ки тафаккуруш кам шид, мақсад ман мотиватсиям ба гум мешавад барои чӣ хотир нигоҳ кун ки ҳамин дискуссия мақсад хай противникои мо ё ки бисёр аудитория мо ин чизоро хондагӣ нестанд. Мақсад дар дискуссия як правила ҳаста, як правилаи асосӣ ки агар ки вай боша
судья боша, мисол ма қайта дискуссия мекунам, агар ки дар ин байни мо судья боша, ҳаму на ба оне ки ту ба фактҳо бой метӣ, а балки ба поведенияи ту тура ҳамчун бой дода эълон мекуна. Ва ин правило чие? Агар ки ту дар шахсият дахолат кунӣ, якум, яъне ки мо қайта суҳбат кардаистем дар бораи як мавзӯи определёнии муайян, ту мара мехезӣ мегӯӣ ки тура номут палангай. Всё, ту бой метӣ уже барои он хотире ки оне ки ту дар мавзӯи шахсият мегзарӣ, маънои уро дорад ки ту ҷавоб надорӣ. аз ҳамада моменти основной моменти асосие ки тура 100% судья бояд ки бойдодагӣ эълон куна, он астае ки ту дар ин байн дашном кунӣ мара. Когда его, вот, допустим, мурам даре, допустим, тема раскрытия, мисоли гапра тема метан, допустим, дарвозаи кабуд. Мисол тра тема метан, да, фрисат, то бояд ҳамин темаро я намуд раскрывать кунӣ ки, мисоли гап мегӯ ки, чихе бугум, мисол бояд бигирӣ бугу ки хай дарвозаи ман сиёҳ буд, ҳангоми шаб ту бо ona гуфтӣ ки дар торикӣ наёфтам, рафта ки биём. Барои ҳамин ман дарвозаро кабути рӯшан кардам ки тура биёвиву биёӣ, мисол, раскрытие бояд нехе бра. А прикинь, уҷа мегӯям дарвозаи кабут медорам, фалонот мекунам. Прикинь, ҳамин қае ки номи ҳамон тема ҳаста, дарвозаи кабут, вообще по тема намеравам. Мисол, ай тема бромад. Если чо бародаро, ман просто даромадам суҳбат кардам, гуфтам кам дарак қатъиесем аввал прасикам коме ки агар баҳсу мо чиёи шумо сар шид, гапдоротон брои ман мебурам, мақсади мо байнда ман на тарафи эсем мешам, на тарафи лангарӣ мешам. И во-первых, эсем да падешкам дар полис донистагӣ, манам ранги ҳамаи мухлисо шумо ворӣ тамошо мекунам, ман авороша. Любой видео тамом мебинем, нахири и қашсир хайкуам хеле нишон метадам, ҳамаша просмотр кардагиу. ним соати дига эфир дорем бародаро, 30 минути дига касе ки тарафдорои лангулӣ боша ё ки ҳифз карданӣ боша, барои ҳифз карданаш ягон чӣ гуфтанӣ боша, дар комментария бинависем ки маем даромадагӣ мо овози шуморо мекушоем бародаро, суҳбат мекунем қатъи шумо. Ягон таи шуморо ман таҳқир намекунам, нисбатон гапи сахт намезанам, фақат қайтон суҳбат мекунам, натарсем бародаро. Ман на ранги лангулӣ намегум ки номро тароӣ ки адрес тароӣ ки, ман хеле намегум бародаро. Ямои суҳбат короче, ягон гапшапи нистиде. Ягон кас шахсияти ягон кас кордор нест, мувофиқи қонуни ислому чорчӯбаи қонуни конститутсионӣ ҳеҷ ка ҳаққи надорад ки шахсияти як кас алайҳи куна, ай ислом изои муъмин ҳарома, ай конститутсия бигирем назари конститутсионӣ, чиқа бугум ҳаққи надорад шахсияти як каса та пас бизанӣ дар байни публика, дар байни ҷомеа. Ба ҳамин хотир и просто мавзӯи определёнида мехоҳем суҳбат кардан. Парвоз авиа 1000 рубл донат ба хотири акаҳо, байнда хай нашнавидем гапиша, хай гапҳои лангулӣ мондагӣ буд. Парвоз авиа саломат бошӣ брат. Парвоз авиа бардора касе ки шумо медонед, ин беҳтарин авиаширкате ҳастае ки на танҳо авиа, балки шуморо барои гузаштани сарҳадам кӯмак мекунад. Рақами 1 рафтест айни замон. И плюс к тому, что додарай, ҳамида ҳамада. Мо когда ҳамира реклама кем ҷавоб дода метонем. Бале, 100% хеле дилмон пур. Неки ҳами худованд умрш бута дар ҳолате ки ягон ҷо дар билета нагирифтан мурди братан, он пацан мурдак, хай дода ақш мекунем, барои ки мурд, марг ура гирифт. Дига ҳолатида ҷавоб дода метонем иншоллоҳ. Бале, дуруст. Зияд мемонам. Хайнам хеле. Яки Рамазон кори хуб кард ба худо. Баромад то, что смело чақчақ кард бахши. Просид қанша бзана. Ман маиб мекардам охе всё равно. Вай долго рафтан, маиби бад мешава рафтан мегирад. Не, чихе хит кард. То, что чихе хит кард. Гуфтамаш открыто охе. Открыто гуфтамаш ки тамом уже вақт расид, погиза чапа мешавад. Рома. Ман як хел одамо хай ҳаста браҷон, мисол воима вуҷуд дорад, да? Мисол ҳаст одаме ки воима мекуна ё ки воима худаш мақсад, ин чизҳо ҳаста. Лекин ман акай шабоз ман воима намекунам ҳеҷ вақт. Як одам ман намегум ки ман тара ҷазир мекунам, ин гап барои воима боша. Ман просто предупреждение мекунам ҳам одама ки имкони ҳастае ки ҷазирит мекунам ҳозир. Мақсад бо роҳ метам, вариантат метам, возможност метам ки биро хита сафед ки аями проблема хита озод ки. Ман намегум ки ҳо ма ким кадом ягон гарени ягон чиё. Ман просто факта мегум, ҳамин кор айдаси ман меам, ман метавонам тура ҷазир кунам. Не, мақсад ҳамин блогеро ҳам
блогерҳо ҳам одаманд. Одам бехато намешава ва ҳар бале як одам эго дорад. Ҳамин агар моменте ки чӯл суҳбат кардӣ ки ҳамин эго сари тра мехӯрад, бояд эгоро бикушӣ. вот именно Бояд вот эгоро именно бикушӣ. Не ки бей или мутаассифона биги мегӯянд ку бей или биги ё зан ё бигрез то ки ихта ҳифз кунӣ агар диде ки ту зада наметавонӣ бигрез ино мисол вақте ки саперникои мавози наи лангулӣ дар як ҷои истодагие ки намезана чунки наметавона зада намегреза чунки гарданғавсӣ мекуна а фикр кун ки зарба болор задан мегирад то чанде чанд қадар тоқат мекунӣ чанд қадар меистӣ уже маълум ая не бача ихела ки дар одами канали радмои худут аудиториядор. дар канали Ту радмои медонӣ, худут ин қадар дизлайкат монани шӯхӣ нест ту хеле медонӣ чӣ хел бигӯм, хеле ту як хеле ҳаст ки одама чӣ хел бигӯм ай берун намезанӣ синяк кунӣ, одама ай дуруни худаш мехӯрӣ, ма фаҳмидӣ? дурун Ту коре кардаисте ки лангарида аудиторияш безеби бад падечкаш мекард. Ман дар ёдам аст даврое ки мо тикток намешидем, лангарӣ мегуфт ки короче қатъи ман совместно эфир сар медод ба хотири аудиторияша зиёдтар кардан, баро ки аудиторияи ман по-любому бисёртар буд. Збор якҷоя мешидем, збор ҷамъ мекард, фаҳмидӣ? Суса корои хайрия хайр мегуфтем, кори хайрия майли, ман қачи кушам мепарафтам. Не ки мақсади гап ки дар чиво халқ мо мардуми чиқа бигӯм. СМ Шарипов, ты мягкий знак, самый лучший, самый честный, самый умный блогер номер 1, уважаю тебя. саломат бошӣ секрет номта наёфтум секрет саломат бошӣ барои суханот беҳтарин давом етем ака нигоҳ ку ихела ки сурати лангарӣ нигоҳ ки лангарӣ дар мардуми мо ҳамин одаме ки чӣ хеле ки ман дар яре гуфтагим ки мисол забон алҳам мегаву дил дар заҳр тарай, мақсад одаме ки ай ислом гап мезана мардуми мо ислома сахти бад дӯст медорад. Из-за уважении ислом ҳамон одама проверка накарда. Чӣ хеле ки мо фақат худованду паёмбара бояд ба илми ғайб проверка накарда бовар кунем, дигар бандошта мо ҳаққи дорем ки проверка кунем. Муллора ҳақ дорем проверка кунем. Неки мардуми мо дар чиво сахт дӯст медорад ки одаме ки ислом суҳбат кард автоматик бовараш мекунад. Новобаста ё ки ӯ чӣ кора буд чӣ кора кард, мегӯянд ки гузаштааш паноҳш ба худо, худованд бахшандаи мумкин тавба кардаге, не ки минбаъд баъди тавба кардан бо паси таги маскаи мулло дигар кас набошад. Мисол бин ки лангарира дар чиво мардум ҳурмат мекарданд ба хотире ки дар корҳои исломӣ саҳми худшон мегузошт. Не ки ҳозир на самом деле ман мисол зидди лангарӣ нестам дар инҷо, ман нейтральный одамам дар ин байн. просто тарафи ҳақ бошем просто факт ҳамин ки на самом деле аудиторияш нест, чатои публикаша киштагия, телеграм каналаш чат надорад. Мисол барое ки чӣ хел бигӯм мат уже мардум позитивно нево чи ма ака шабоз и приём баъзе одамода мумкине ки туда ҳамчун ба назаре бираса ки мисол як сири мае ки мо одама имена дурункид мекунам ҳамин приём қатъи мезанам ки аудиторияша нобуд мекунам и секрет нест ака ма худам открита гуфтагиам ки мегӯянд ки худаш қади гап зад бой ная бор дигар мегӯм худаш медонад тварай ман медонам тварай ман шумода кор дорам ҳар як одаме ки ҳамуда бовар мекунед ман шумода кор дорам ман қатъи шумо бояд гап занам ҳадафи ман оне аст ки ҳар яктаи шумо ва ҳамин кора ман карда метавонад худаш яъне ки метавонад бирояд аз ҳарша хам кунад то ки пеш раи мара бигира ки ман да ҳама вая шинос накунам агар ки гардан шайхи ғавс мекуна марҳамат рафта мегирам ман то охир ҳам қадаре мерам ки погиза ҳамаи шумо вая мешиносен тамом всё блогер медонем кияй هیچ گاه رنگ هر یک کسی شما بلوگر عبارت است از اودیتوریا وقتی که بلوگر اودیتوریا اسم شریف مردم گشنگیدا ايش کامبوتو همین دم میزنم من همینجا دم میزنم همه طرفی واژ میده ما بله من پراتیونیکا انا همینجاش میزنم یعنی چیکار میکنم چشم بینندش هم هوی میکنم تمام انا نه کی برای انا می حالتی که قطع اسم شریف وری آدمو قطع اگر غلطی نفسیک случай ку мисол нафа одаме ки ҳақиқати полни аудитория шуморо ошкор кард аудиторияш бора ба ҳамин хотир медонед на ҳама чи хубай барои блогерое ки яке тамошо дошта бошанд совет хеле чи хел гум истина бошин маска қати не вот допустим ман бисёри ҷода агон чи таъриф мекардан ба худо мегуфтам дурӯғ барои чи ки мухлиси ман ҷода смайла гап назана ки найтари айшон боброя падвади шава реальный факт
пусть ма ами короче ма как шабоз хуёвый одамам как шон тадам ахлат шона падешка ки о неки нагу шабоз не тария хали пацан тиро о шон мехон шабоз як сагараи кайфӣ буд мехурд мегашт бабни ки ҳаромӣ буд любой кора кард мисол хеле когда аудитория реальный хита нишон меди бемаска зура любой кас агар нами мисол 10 см шариф қади спорит ки 10 см шариф тра шикастан наметона когда это реальный маска тагрифтаги пеши аудитория да бале реально ей холат мем мисол см шариф ҳама мо медонем xbet реклама мекунад қимора ҳама в курсем ки паноҳӣ нест ку мисол синкара бижки традига бгаки кароши агар ту модар та дӯст дорӣ нами шер барои модар агуш ку бижки xbet парса хеле нест мисол реально дар ҷанги варзишгаро ту метавонӣ бо сум кор кунӣ ғайри тамошо гуфтан ҳамин чизе ки вақте ки одам ниқоб надошта боша вай все равно бурд мекунад все равно мебурояд дар ин бора мара буромадан ҳамон вақти аввали разбурда ман ҳамиёра гуфтам ки шумо накунед давом чунки шумо фақат як гап меёвед мебуроед мегӯед ки ту қимор реклама мекунед дига ҳечи гуфта наметавонед буромадан ҳамира гуфтан дар эфир буромадан ҳамира дар сарам кашидан ки ту чӣ гуфтани нисбат ба ҳамин кор ман гуфтам ҳо гуноҳай гуфтак бахшиш наимпурсӣ кадом подписчики будак дар муҷа гуфтам барои ҳамин гуфт ҳо гуфтам бахшиш тамом рафтем всё я бор бин ки чӣ хеле всё легко барои чӣ хотир барои хотире ки ту намести биковӣ бугӯй на и хеле уна у хеле ака хай қимор не қимора всё закрита ма ҳаромай гунahгор меша всё тамом гап дар ним ҷай а вақте ки ту ранги лангулӣ мехези одама модарша дашно мекунӣ ҳамсарша дашно мекунӣ падару модарша дашно мекунӣ при этом гунahгор ба оне мекуниша ки факт далел надорӣ вақте ки даъватат мекунанд ки биё дар асоси ҳамин гап зад ту бо хита сафед мекунӣ дар рӯпарӯи чунин саперник ранги ман охи ин невозможно а дар ин ҳолат чӣ мешава рӯз ба рӯз ман ҳамун корро мекунам ки ҳамин аудиторияи ту фаҳма яъне ки чӣ ба аудиторияда кинака шабоз фаҳмондан як чиза меган эффекти авторитет дар психология ҳаста ман мира бисёр мегум чтоб ҳамин панят нашава чӣ хел кор мекунад ака шабоз тир аллакай медонӣ но ҳадафи ман барои мардум фаҳмиданай чӣ гуна бардори эффекти авторитет чие мисол мегирем муддати 5 сол 6 сол 10 сол 15 сол як одам ҳама тарафаш правильно буд ҳама корош правильно буд дуруст кор мекард ҳалол мехӯрд ҳама корои хуба мекард ну аз оне ки шумо медонистед мақсад шумо медонистед ки ҳама тарафа ҳалолкорай 10-15 сол ҳамин давом мекунад баъди 10-15 сол ӯ одам уже дар байни шумо эффекти авторитет пайдо мекунад ва авторитете мешавад ки шумо уже ҳамон одама ҳамчун сафед қабул кардагиен дар ҳамҷа чӣ гап мешавад اسم شریفов мурдам гушнагида эш камботона сарто барои данат Ассаламу алейкум Макай Шахбозай номи Шухрат Салым Бгу. ана эффекти авторитет шуҳрат дар болои чат омад натонистам раҳмат ака Шахбоз ана эффекти авторитет дар ҳамҷа гирён мешава яъне ки фанатизм ворид мешава чӣ гап мешава апаснигии кор дар ҳамҷа чия вақте ки ҳамон одам ягон кори хато мекуна ё ин ки хато мега ё ин ки дар ягон кор гунahгорай одамое ки то ин қавақта дар ӯ бовар доштанд тайёр нестанд қабул кунанд онеро ки ҳамон одам хато кардааст яъне ки просто ина ба мисли чихе бугум як духтара мисол ту дӯст медорӣ як духтара ту дӯст медорӣ гарин ошиқишӣ ҷуръат мега ки қатъи намеки қабидаиша сари ту наметавона ҳамуро бовар куна қабул куна ки ҳамин кор ҳаст ту никак намехоҳӣ ё ки мисол падарта ба як кор гунahгор мекунонанд ту наметавонӣ ира қабул карда сари ту просто наметавона ё ки аз ҳамада примери даҳшатнокаш инаме хеле занг мезана мега одами наздикат мурдай то як моменти муайяна ҳамин мозги ту мағзи сари ту ҳамин корро қабул карда наметавона реальностча ҳамин хелам ана ҳамин эффекти авторитет кор мекуна анами фанатизм кор мекуна вақте хо мисол вақтое буда ки ҳо лангулӣ мисол шумо чӣ гуна мешнохтенша он гуна ине ки имрӯз аз ҳамин хотир душворай барои ма фаҳмондан ки ин одам кияй ва вақти дароз дар корае ки то ки шумо фаҳмен рӯз ба рӯз бале бисёриёт шумо мебинед ҳақиқата
шумо мебинед ҳама одам чӣ кор кардесай. Ака Шаҳбоз ба худо ман видеоҳое ки баровардагим ки мебинанд дашт ном кардес, мебинанд дурӯғ гуфтес, мебинанд пастава кардес, мебинанд бизӣ кардес, дар ҳамунҷа менависанд ки вай шери нара. Я бор фикр кун, ҳамун одам ака Шаҳбоз баз хотири ана ҳамин эффекти авторитет, ана ҳамин фанатизм ҳамун видеора на шунавидай, на дидай, инами хеле тамошо кардаги ака на дидай, на шунавидай. Чунки мозг блок мондагиай, барьер ва одам ин хел набояд шава. Ман ин открита дар шумо мегум, ман фанатизм надорам умуман. Агар ки одаме боша ки ман муддати 50 сол боварш карда бошам, ҳама кор да 100% боша, як рӯз бурояд да як чи дурӯғ бига, мебурам мегум дурӯғ гуфтӣ. Инаминҷа ту дурӯғ гуфтӣ. 50 сол ман тра бовар мекунам. 50 сол ту правилна будӣ. Но дар ҳамин нуқта дурӯғ гуфтӣ. Ва ҳамин чизам бародаро ман ба шумо савед метиҳам. Ҳамин гуна бошен. ҳамеша чашмотона нигоҳ кунен, ҳамеша открита бошен. Одам правилна, но вақте ки неправилна. Ҳеҷ вақт нигоҳ накунед ки ба хотири оне ки дина правилна буд, кори имрӯза кардагии неправилнаш дурустай. Не. Ягон кор ишиша намепӯшона ҳеҷ вақт. Мардуми мо чӣ мега? Вай хизмат кадай. Вообще причём бигум любой одам ба факт муқоиса кунед, дар тарозуи факт бисанҷед. Мақсад фақат одамеро ки бефакт мо санҷида метонистем, идеал гуфта метонистем, любой ки бовар карда метонем без сомнений бепроверка, одам у идеал 1500 сол нест, уже 15 аср чиз нест. Так что дальше ҳамаша тарозу қалиб бисанҷед. Парвоз авия ту ман намедонам ту кашилок хӯре ки эсти чӣ кор кардести ту? Саломат бошӣ барои данато не ки ту Парвоз авия дисти данатошо. Парвоз авия ту дама би таққат мекунам мегу Парвоз кеста. Ман дидамаш ӯ рӯз ман гуфтам ман бача ту ягон чи хеле вай хӯрдагӣ? Бензин хӯрдагӣ? Не ӯ зурай бахта зароб. Бе данат ҳам мисон не то что барои данат ӯ бречке намежад. Қатӣ ман хайп нами квартира да як ҷоя доштем местод. Мисол додара мешнасам медонам хонашон рафта. Якум рӯзе ки намехоҳам қативон шинос шид ку ҳоли намедонем кия чия. Саҳар да хестем Муминобод чи буд? Балҷивон рафтем. Саҳар да одам мекине хе шаб омад қатимо шинос шид саҳар да хестем ҳама каса хонашон Балҷивон рафтем. Я бизла саҳарша хӯрдем қамои қапӣ рафтем. Мамаҷон ман мисол мефурам бо ягон кас может суҳбат кунӣ дора ягон кас чӣ қадар аудитория тай суҳбатота давом тепраҷон фар надора кане ки пака запрос надодиан. Хоб агар запрос боша запрос тием бародару добавид мекунем. Ма 16 минути дига эфир даем. Гап нест ака Шаҳбоз як бор дига хуш омади ака ҳамеша дар дидорот шодем любой вақт. Ака маред кард ки эфир мекунам вақтам камай но бошем биё. адуше брат. Кудомата нигабон бародарои азиз саломат бошен. Панот бало. Як нуқта гӯям агар шунас бои ҷои мо саломат бошем брато. Хоб ана бародарои данат кардагиё саломат бошем брато. Ягон тайта агар пропустит карда бошам дар вақти суҳбат кардан, чунки шахсое ки меҳмоное ки дар телеграм канал ҳастанд дар вақти суҳбат кардан садои даната намешнаванд. аз ҳамин хотир мумкин мо пропустит карда бошем ва дар умум ман дар YouTube проверка накардам оё шумо садои даната мешнавед мардуми YouTube будагиё. Так, мо да секрет данат кардаги буд. Саломат бошӣ брат. Благодарит кардем накардем. Баъд хай инаи одами бензин хӯрдагии мо Парвоз авиай. Шоншанай. Қадриддин Сад. Шоншонай. Саломат бошӣ брат Қадриддин. Овози даната шунавидам. Овози данат ҳаст абдай. хоб 14 минут дига мо дар эфирем бародаро. аз ҳамин ҷа бешаи Палангора Эсем Шарипова ҳама тарафа уже мардум шинохтесен чӣ гуна стил доранд. яъне ки вақте ки дар ҳоле ки лангулӣ комментарияша маҳкам мекунад ки аудиторияи худаш қатиш имкони суҳбат кардан надошта боша, мо нехе кушод ҳарифа даъват мекунем ки худаш ё ин ки тарафдорош биёянд қати мо гап зананд. диде на? хай ягон ҷой факт вайш неста. худаш факта ягон ҷой балангирӣ ягон вайш неста. мо фақат факта гуфтестем. ва и фактай ки шумо дар пештон мебинед ва ҳоло ҳам
13 минут дига мо дар эфире. Марҳамат, касое ки тарафдор бошам бибуроен. Кукияй ака қабул кия масъаларо бояд гап занем. Дар телеграм кияй никат шейх араб дар телеграм кияй никат админо ҳастан телеграмда бинавис телеграмда ки кушоянта. Так эфири телеграмда 52 нафарай, ютубда 727 кас. одамое ки дар эфир бояд пайваст шавен дар телеграм бояд бошен. ислом Назаров, айном Эсем Шарипов. Салом алейкум. Саломат боши брат, Ислом Назаров. дар бораи PDD бале браҷон, ман дар бораи иам мекунам дархости кардагитон барои мушакҳои Эрон буд недавно ва я кардам ва следующиш ҳамин PDD ай брат. Видеоҳое ки мувофиқи дархостай. Эсем Шарипов ҷавоб савол дар эфир 700 нафар ман раён тайра ки пропустит карда бошам. Мисол ба ҳамон ҷое менависи ки ҷавоб савола, ҳамон ҷо бинавис ҳамон саволо. Ман бинем шаштуби сразу. Салом алейкум Шарипов. Ва алейкум ассалом брат. Рози брат, инҷи хубӣ? Шукрони Аллоҳ брат. Аз шумо пурсем. Алҳамдулиллоҳ созака бахшишака озод бахтор ки ози шумо местак кордаем ака. Ози озод ана шуд ҳаме сафер ки я суҳбат хатиб Бугу брат. асам худобат худо худобат шумо абулай. Айде мурда буш. Кай мемурда боша. Вай қасам надора ака. Вай қасам надора радноҷон. Чаро? Чи ма смс-ҳои против ту меган дар ютуб далил мекунӣ? Бубуро Брать моч Хелен Гилебин. Озод Нуралиев. Бубуро ма дар чи хатир. ба худо мерам хидмат чӣ мегум? Салом алейкум. Вақте ки ма лангулира меброрум мегум ки қанчиқай ту меброи мегӯи шери нарай. И бедалил бефактай. Вай дар кор нест дар ютуб буданаш. Ана ҳаме хело одаи меброи мегӯи шер нарай бироина ҳозӣ дар иҷа ма қадид гап занам. Дар комментария ма тара ҷавоб дода наметавонам. Ма вақт надорам комментария қайти бишинам чақчақ карда. Бубуро дар инҷа ма ҷавоб буд метиҳам. Акай Муҳаммад, салом алейкум. Ва алейкум ассалом брат. Акаҷон ҳами як масъала ки бачаҳои ғариби худмон дар мошеннико нағалтан як масъулият ай. Менависанд дар WhatsApp кор бе вложений вообще дар Telegram. Айноми аз он менависанд чизай. Вақти Telegram да менависи якум рӯз задана дор мекунанд типа лайк мемонӣ дар десе заказо сумуд метиҳанд. Аввал 200 рубл мегзаронанд таву баъд группа распределен группада 8 нафар аст. Дигарош маълум аст ки бота амихали мошеннико дар хай ғалти дему ин ҷама дорад лекин хай суми калон дар ғалти дем ака чиза насоди группа распределени якум рӯз 600 рубл якум 600 рубл баъд дигим 600 рубл товар мехариву айми 1200 сум матра фаҳмидам браҷон ё давом шама мегум брат матра фаҳмидам. бия ами масъалаша камтарак дигам дигим группаша гап занам масъалаша 10 минут то буд шидани эфира 10 минут дига монда брат ҷам тезиш кунеки 10 секунд мехоҳам баъд дигим рӯз группа вип да добавить мекунанд дигим рӯз товарша қимат меғалт якумш 2000 меғалтад дигим товарш 4000 меғалтад баъд сеюм товарш қариб 25000 рубл меғалта ҳамаи группа вақте мехарӣ дигар мошеннико ответ наметиҳанд вай маълуме ки дигар остальни одамош ботанд мисол ҳамин масъала бо худто мо фикр медонем бо хубтар бифаҳмонем бо нақд бешаванд дигар бачаҳода. Бале ё бародаро системаҳое ҳастанд ки ба мисли сетевой маркетинг мегӯянд. Сетевой маркетинго ҳамин бисёр одам вақте ки ҷавоб мешавад дар бораи сетевой маркетинг мебаранд агар сетевой маркетинг масъала ҷаҳоният тоза бале бародар сетевой маркетинг гуфтан худаш ҳамин намуди соҳаи бизнес и дуруст ай но ҳамин нома одамо истифода бурда дар корҳои мошенникӣ пеш мебаранд. яъне ки мебароянд тара ту ҳамчун коргари ти хелу хел на самом деле ту просто худут товар мехарӣ бо як чанд сад маротиба қиматтар ҳушёр бошед масалан пули чизи бепул фақат дар
қабхона ва савол ҷавоб дар саволи ҳам бародар ки гап да он неста мега видеои динагита мегум охи видеои динагӣ ма чӣ проблема дора видеои динагӣ ма дар бораи Эрон буд бубуро дар иҷа гап зо хидматро гуфтестам эфир барои он аст ки бубуро дар иҷа суҳбат кунӣ бо ма қайти иҷа комментария бихонум ғайрати биромада дар иҷа открита суҳбат кардан надори гап нади дигарро суҳбат кунӣ ёки дар менеҷеро ки дар админтон рои кунда казакистон да касатесо ҳама кора рои ко касте ки дост дой рои ки اسم شریفов мурдам гушнагида эши камбутон айстан бумуна СМ Шарипов, ты мягкий знак Дигай. хоб шейх араб рои ки худат сухана ба дигарон метем раҷон барои ки гарин шум на ине шум на шейх араб нест исмоил назар бугу бугу ма нафаҳмидам бираҷон гап ҷот гарени ошум нае ва пиши ягон чита темаи ҷин хуб фаҳмидам тарадно ба назар мегирам раҷон гап нест рӯзи шанбе криминалай боши брат боши панот ба худо خیر محمد یا چی پرسید бугу радно نشد هم یا ماشین که شد دم تلگرام اونم فری خوردیم در طرف هم اروپا چی خیلی بیایم چی کنیم اگه یوردم مقدم میتونی همه چیزاش هست اسم شریفов мурдам гушнагида эши камбутон айстан бумуна Аканис Батичеват Фигуфтани. Алим Кунти به ویدیو Гишудовым کنیم Дадеса خیلی خود برای Бошуёне. خود ویدیو میشه میکنم اونم اصلا не масъала ҳаёти муҳоҷир барномаи ҳаёти муҳоҷир тамошо кардагӣ ҳастӣ اوه تماشا کردیم ба мисли ина мебурӣ برادر محمد ما این راسته خیلی صحبت کردیم ما هم خیلی خورده خوردیم در یک ماشین که بدبخت 246,000 به خدا قسم سوختیم ما هم اکجو میدونیم خیلی خیال کردیم اودای باورنوکای بدبخت طرفای مولی اروپا دا نمیدونیم کدوم دولت کام میزنه سلوچاین هم خیلی پاپال خوردیم ای سایت شناسیدیم توجی گفته خیلی باور کردیم که بعد بدبخت گرفت 146,000 سوختیم که داد مکرد 4 نیمون کرد گرفت برافت به خدا دیگه نیفتیم биё бардоро шуморо дар ҳамин барномаи ҳаёти муҳоҷир барнома кунем хеле хуб мешавад масъало барое ки бисёр масъалаҳои ҳамин машинику ҳамин чизоро ҳам барномада мо мегзаронем да калони бешай фалангор ассалому алайкум چه связь برایم که برادر خطیب просто محمد инами чира инами канали телеграма бин описанияша ҳам личкаи май ҳам личкаи менеҷер برادر جان یا دستگیر که گپ نیست از زنده باشی باور کردم که دک خوردیم 2 هفته شدم بدبخت فریمون کرد 246,000 رو گرفت دیگه ای سایت بریشید داف شد гап нест якаҷон то алоқа тагда бинавис мода خداوند نگهبانت گپ نیست یا دستگیرمون که برادر хоб боше брат боше گپ نیست ассалому алайкум калони бешай фалангор алейкум ассалом чакай якам созем хубе саломати хубе шукрона алло брат аз шумо пурсем и видео кашид ман киштам брат ман киштам камтар яхи ман соз кардам маза нест соз кардам офту бромад бо гуфтум наган дар эфир бинӣ тоза кардест камтар маза чо кардем ака шабозам чӣ мега ака шабозам нейтральный одам чӣ мега нашоти ва ака шабоз уже ҳамун стила вай медона ки всегда агар тарафи ҳақ бошӣ всегда бурд мекунӣ ҳамун позитсияи дина да ҳамун группа якес палан як аст навис ки бибро бахшиш пирса ҳамун одам и қанавис ондумиш дига атфира ба кадом ҳисоба ки гуфт бахшиш пирс барои чӣ кадом мақсад мара гуфт бахшиш пирса ҳамунҷо вақт баъди чира фир додем ку як чиз фарз кунем баъд дактараш навис ки бибро ҳамун бача бахшиш пирс кори кардид кори хато ҳай кадом бача аҳамия надодем дар кадом пост ҳамин пост ҳамин рӯза не дина буд дина шав буд дина шав чӣ фир додем ҳамҷода ҳамҷо гуфт ки бахшиш баон короче ҳамҷо чизи фир додем ман фромӯш кардам нависа ки бибро ҳамун бача бахшиш буд корот хатоай
намечхеле, намехфартой. Странно. Каналиш унуш ки атсед надод. Ман поста намедони ком пост буд, чӣ пост буд? Дина шав ба бачаи Дина шав инами бачаи инами пост буд. Ҳамҷа бачаҳо машатфи Ӯ бачаи расоме ки расм кашидаги буд. Ман нависондум ки раҳмат ба падарат. фахр мекунам ки чунин одамо дорам. Ана муда. Дами яне ки ман бояд бибурам ай ҳамин одаме ки расми мара кашида ям бахш пурсам. Чун тупоя чи ҳамин гап ҳамон хатфе накунӣ. Бурам одам бахшиш кун. Эй товба кардам худо. Короче, в общем, логика даиҷа шикаст. Причём даиҷа як одам қадр карда расми моро кашидааст. Ман бояд раҳмат мегум. Ман нависондумш ки як кадомиш ту ягон хеле абкурини чи ту айлангули бахши пурса. баъди Айлангули гуфтум бирем шумо гуфтум бирем бахшиш пурсем миридо айлангули. баъди оне ки ира чӣ кардем? Акай Шаҳбозам биромад гуфт ки мо ҳам баҳнарем. Мо ҳам мухлисои тием. Баъд Акай Шаҳбозам тагда бахш пурсем. Акай Шаҳбоз беҳтарин шахсияте бо. бале. хоб тагда ҷанбаст мекунем, яъне ки набиромадан мухлисош я набиромадан тарафдорош. Чӣ дигар роҳ нестай. бо ягон вақт ҳамихе байнуда вақт ёфта мебуроем имкон метиҳем тарафдорош тайёр шуем. Масалан ҷамъ кунен ҳама яроқ аслиҳатона. Масалан яке метавонен иша ҳифз кунен охе. хоб бачаҳо бешаи паланго саломат бошен. Эсем Шарипов мурдум кушнагида. Эш камботон ай сартон бимона. Видеора интизор бошен. Нашот чувачи гуфтаниян. Бгу ки наберите себя духом и выйдете в эфир. Да, брат. Хоб, родное, панотон ба худо тагда ман рафтам. Алло, нигабон. Хоб, салом алейкум. Хоб, май.